Чо салом, нигоҳ кунед. Ман мошина харидам. Мошини чӣ мегӯянд? Kia чӣ буд? Kia Rio 2015. Шароиташ тенҷ. Илтимос ҳамун чӣ ӯй ки брат, капоча ӯй ки? Капоча ӯй ки? Ина ин мошинча шароитош тенҷам бародаро. Ҳуч. Ҳама тарафа хуб. Илтимос кадмед мошин харид, биёй аз наздик бибинеш. Дар Дзержинске ина ин моторош. Ҳама тарафа хуб, барои ки моторша нишон надода будам. Ҳама тарафа тенҷ. Дарош, салонш, просто салонш бомбай. Наружник албатта кор дора. Ина. Ин салон ай. Механик. Нархш 350,000 бародаро. Хамин 15,000 мефурам. Дигар зиёдтӣ намефурам, ғам нате. Ина ича, ина багажаш, ҳамаша мебини. Хуб бародаро. Мошинча хуб аст. Ман мехарида фурӯшам. Ранги свети худаш сфеда бачаҳои такси задагия чи ай? Такси задагия зарк ай. Аммо ҳозир литсензияш аннулировать кард, правильно? Аннулировать карагия. Ина дискакоша сиёҳ кардам. Ҳамаша мегум. Гуноҳоша мегум. Ина ҷакш хелак ай. Бояд ҷойдига пеш ай. Хай ҷур созам. О, ина углша из просто ҷои хроштаги давраи яхвай ба филм хатона кунам. Ина баъд як угли дигаш иҷа тамом. Асланиш ҳама шароиташ тенҷ, бомба, фул бачаҳо занг бизанем рақамо 8808 ин бобоҷон 88 хидмат. Ахи бошине тари дар номи тоҷик ҳардагия бачаҳо миёед чӣ мекунед дарав? Баъд дар номи худтон мекунед. Запрет мапрет надора. Ина салонакаш механик. Чӣ бо? Чӣ нишон тим ту? Ручникш кор мекуна, ҳама тарафа хуб. Алони габонту ина дурни салонш. Илтимос ин дар дасти хидмат 350,000. Албатта як сум гирифтамаш ина. Ҳамя бо мефурӯшамаш. Ина мошин дар Дзержинский. Рӯпаруи капотни Дзержинский меша. Пеши садовод. Худо нигаҳдон, рақаму занг занед.